Боби Искандар, салому алейкум. Ай Москва, бозори Фудсити, чормағзи пекан. Пекан ай Хитой. Килош 1200 рубл, ака. Ишам килош 1200 рубл. Иш як ҷо меяд? Инам ақохон намедонаму, ман нав омда гоз инҷа. Ишам 1200. Ина мавизи тоҷикӣ хидмон. И чанда, яко? Инам 1100 камити. 1100. Ин намуд мавиза и кадом ангура? Мерс. Ангури мерс 1100 рубл килош. Инаҷа бо ҳаста хидмонда ангури хидмон. Ишам 1100 рубл. Иш кадом ангура? Инам мерс. Ишам мерса. Мерси сиёҳ будай, бо мерси коричневый будай. Ина нарх навои мавиз дар бозори Фудсити. И чормағзи пекан. Беҳад чормағзи фасон будай. Куритка.